санаи 8 сентябр дар шӯъбачаи филиали амонатбонки шаҳраки Палоси шаҳри Чкалов содиршавии ҷинояти дуздӣ ба қайд гирифта шуд. шахсони номаълум аз набудани масъулин истифода бурда ғайриқонунӣ вориди филиали амонатбонк гашта маблағи пулиро ба миқдори 21 000 рубли русӣ ва $1000 амрикоӣ тасарруф намуданд. ин ҳолати ҷиноӣ аз тарафи кормандони милитсия саривақт ба қайд гирифта шуда баҳри муайян намудани афроди дар ҷинояти дуздӣ даст дошта чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда шуд. дар муддати начандон тӯлонӣ кормандони милитсия гумонбарро боздошт ва ошкориёбии ҷиноятро таъмин намуданд. содиркунандаи ҷинояти мазкур шаҳрванд Ҷалолов Ҳусейн Турсунбоевич соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи шаҳраки Палос буда маҳз барои ҷинояткориҳояш пеш 4 маротиба суд шудааст. Дараш рӯз буд. Ман ба почаки чап кати 3 бор задам. Дар кушода шуд. дуромадам ба дасти рост якта сейф истодагӣ буд. кушодагӣ як нимта кушодагӣ мехед як дарахт. дуромадам дар болои сейф бо якта сейфчаи майда буд. ҳамона кушодам. гумонбаршуда бо роҳи шикастани дар ба шӯъбачаи филиали бонк ворид гардида аз дохили сандуқи оҳанин маблағи пулиро тасарруф намуда нақшаи ҷинояшро амалӣ кардааст. ислоҳ нашудан ва аз кирдорҳои қаблии худ хулосаи зарурӣ набаровардан гумонбаршуда Ҳусейн Ҷалоловро боз аз озодӣ маҳрум карда паси панҷараи маҳбас мебарад. ба ҷавонон чӣ насиҳат мекунед? насиҳат мекунам ки кор кунтон, дуздӣ накунтон. ин вазъият безеб. нагӯитон ки дуздӣ мекунам намефурам. сӯрона хоҳӣ нахоҳӣ мефурӣ. қонун аст.